ай ҳамада хакерҳои апаснитарин ки буданд, гудакҳои хакер. Бале бародаро, гудакҳои хакерҳо ҳастанд ки чӣ қадар шотаи калонро взламат кардагиянд. Бародаро, касе ки дар видеои пешина подсказ карда ёфт ва ғолиб шид, дар охири видео эълон карда мешавад ва ҳамчунин як бори дига подробно дар бораи правилаи бозӣ мефаҳмонам. Бародаро, ҳамада салом алейкум. Имрӯз гап мезанем дар бораи оне ки хакерҳо киянд ва чӣ кор мекунанд, чӣ гуна метавони хакер бошад, кӣ метавонад хакер бошавад. Ва дар бораи ҳар чиз дига мехоҳам гап занам. Мумкин шумо аҳамият додагӣ бошед ки ман подписчикон қати гап мезанам ва на танҳо подписчикон қати, баъзе тамошобинон қатиам. Ва ним одамда маъқул нашида будае ки ман қати подписчикон гап мезанам. Мисол ки ман мегӯям шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Касе ки медонад муаммора дар комментария бародаро нависед. Ай ҳам аттраксиони хатарноки страшное ки шумо шиштагиен чӣ гуна кори шумо ҳам ба ҳамин дараҷа қадр дорад ки дар ҳамин холати хатарнок кортона напартонену ва давом метавонед вақт мекунед. Фикри шумо бародаро чие? Ман қати подписчикон гап мезадам, гап мезанам ва ояндаам гап мезанам. А тамошобинида ки маъқул нестае, просто тамошо накун. Тамом. Барои чӣ ки подписчикои ман барои ман просто цифр нестанд, просто рақам нестанд дар таги канал. Ё барои ман одаманд. Ман вақте дар камера снимат мекунам, гап мезанам, ман ҳис мекунам ки подписчикои ман дар пеши ман иштагиянд. Ман комментариёшонам мехонам, дар видео қатишон гап мезанам. Мнениёи ӯ мада муҳимае. Инами ҳозир инами видеое ки дидестаита, инами ба хоҳиши подписчикоае. Так что ман гап мезанам қати подписчиком. Туда маъқул несте, тамошо накун. Ва тавсиярам танҳо ба подписчиком гуфтанем. Бародаро, 23 рӯз дига имконият дорем ки дар лотареяи грин карта бурд кунем. Лотареяи грин карта чияй? Куту ҳак мегӯм ки и имконияти шаҳрвандии Америкара қабул кардан бесплатно, бе ягон мушкилӣ, яъне ки осон. Ай ҳама дар роҳи осонаш. Касе ки намедона подробно ба подсказка бигзарен, видео ҳаста, тамошо кунед. А касе ки медона, номеро дар рӯи экран занг бизанед. Бародаро ба шумо кӯмак мекунанд барои иштирок ва бурд кардани лотареяи грин карта. Ва ҳамчунин касе ки виза дар кор боша, ҳамин бародаро дар муроҷиат кунед. Ҳама документҳои шуморо тахт карда метан. Ва бародаро, агар шумо ба ёд дошта бошед, мо конкурс кардагӣ будем. Дар ҳамун конкурс иштирок мекард дута приз, виза ва грин карта. Баъзе одамо да интерес нашидисае ки натиҷаи конкурс чӣ шид ва бародаро, натиҷаи конкурс мо ғолиборо муайян кардаем. Видео дар канали Шарипов лайв ҳаста, метавонем бидурен тамошо кунем. Худи ғолибо дар ин бора чӣ мегӯянд, ман подробно намегӯм. Бози комментариёшон дар рӯи видео мебурояд, шумо худтон метавонед бихонед. Ва ба дӯстдорову мухлисои ҷанговару бозингаро гуфтанем ки ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардагия ба шумо ёрдам метавад ки дар бозингаро тоқа мухлисӣ не, бо метавонед ки сумка кунед. Ссилка дар комментария закрепит кардагия ва промокодам барои бонус ба даст овардан ҳаст. Яъне ки худи хакер кияе? Бародаро, ман ҳаракат мекунам ба забони оддӣ бифаҳмонам ва мисол меорам дига чизо хати, барое ки одаме ки мисол забони программированиро намефаҳма, удам понятнатар боша. Дар байни бисёр одамо хакер гуфта ира ҳамчун киберпреступник қабул мекунанд, яъне ки преступники программаву компютеру ҳама хели чизо бигӯем. Дар асл бародаро ин хел нестае. Хакер мешава хакери сиёҳ, хакери сафед. Яъне ки хакери сиёҳу сафедаш чӣ фарқ дорад? Хакери сиёҳаш ба фоидаи худаш кор мекунад, зарар мерасонад ба фоидаи худаш. Хакери сафедаш тестировать мекунад программаро. Программаи мисол ягон компания, хакери сафеда мақсад компания худаш да кор да мегира, программаро месоза ва ин хакер тестировать мекунад программаро. Мисол ҳаракат мекунад ки программаро взламат кунад. Лазаи кожа мекава ки мақсад куҷош слабост дора ва ҳамуро бо ҳамун компания бо хубтар кунад ки дигар хакерҳо взламат карда натонанд. Яъне ки фаҳмидем шумо разницаша байни сафеду сиёҳиш дар чие? Сафедаш мақсад ба фоидаи худшон кор мекунанд, дигар кас зарар намерасонанд. А хакерҳои сиёҳаш ҳамаш зарарае, ҳамаш мақсад дуздӣ мекунанд ягон банковский шотаву аккаунтҳои дигари одамодаву просто зарар мерасонанд. Просто по кайф буда ки вирус создават кунанд, бигзаронанд дар ягон компютер, дар ягон устройство ва просто ва хакер худаш кияй? Ки метавонад хакер бишавад? Бародаро, ман оддӣ кардан шумо да мисол меорам. Тасаввур кунед шумо як хона, як дар дорад, дараш замок дорад. калид қатъи маҳкам мешавад. Амира ба ёд бигирем. Ин мисолае барое ки забони оддӣ қатъи ма бифаҳмонам, баъзе одамо мумкин нафаҳманд. Хакер кия? Хакер и программистае. Асосан хакер программистае, ё ин ки одаме ки программа сохта метавонад, забони программасозиро мефаҳмад. Яъне ки сохтмончие ки ҳамун хонара пок зада падклуш то даҳан дару то замокша тайёр карда метавонад. Хит кардем? Шумо фаҳмидем ки мақсад хакер изначально одаме ҳастае ки программаро сохта метавонад. Хакер чӣ кор мекунад? Любой одам вақте ки як здание месоза, ҳамуҷа як минус дора ку, ҳамун здание ҳамун як лазейка дора, ягон ҷош мисол ёки тнка, ёки ягон чия, ягон замокш нитоа. Аи кора ки метавона бифаҳма? ранги ҳамун строитель. Анак хакер одам программаро сохтагияй, программист. Хакер худшам программистае, худшам забони программасозиро медонад. Чӣ хеле ки мақсад ӯ строители дигари ки
строители якмгира ошибкаша ёфт, и хакерам метавона ошибкаи ҳамун программаро биёва, лазеи каша, яъне ки шикофӣ дар ҳамун программа. Вақте ки ёфт, через ҳамун шикофӣ истифода мебарад. Погизи ҳамун компанияда медирояд. Яъне ки основной коре ки хакерҳо мекунанд, дар программа ошибка мекованд. Дар коди ҳамун программа ошибка мекованд. Ошибкаро ёфтанд, через ҳамун ошибка взломат мекунанд. Доступ мегиранд дуруни компанияда. Хакерҳои сафед одами хичонай ҳаракат мекунам хе бидуроя, вақте ки дир омад руи компания, уже компанияро мега ки ина немхели ошибка дори бигиҷара соз кун. Ана бо ҳастанд одамое ки бисёри одамои хумон овора хакер ҳисоб мекунанд, не ки ӯ хакер ҳисоб намешава, яъне ки чӣ хели одаморо. Одаме ки аккаунти одноклассники я одама мешкана медуроя, бо чӣ хели одамо ҳастанд. Одаме ки мисол Wi-Fi взломат мекуна медуроя, ё бародаро хакер нестанд. Ё софти тайёрро мегиранд, истифода мебаранд. Чӣ хели ки ман дар аввал гуфтам, хона қатъи мисол меорем. Мисол мегирем, як строитель хонаро сохт, ҳама дар парша монд, замокша монд. И одам просто калиди тайёрро гирифт оварду дара ҳуй кард. Фикр кардин? А хакер калид дар кор нестае буда. Ӯ худаш калид месозад, ягон сима қат, ягон шпилка қат, я ягон чӣ қати, чӣ хеле ки дар кино мебинед, дара ҳуй мекунад. Ай одамое ки бисёри одамои мо хакер ҳисоб мекунанд, ё калиди тайёрро мегиранд, меоянд ҳуй мекунанд. Яъне ки ҳаста специалан софтое ки пад разблокировкаи ҳамун аккаунти ҳамун чизо тайёр кардагиан, албатта вора хакеро кардагиан. И одам мегира просто истифода мебара амро. Хача хакер мега, ӯ хакер ҳисоб намешавад. Ва чӣ хеле ки гуфтем, хакер дар программа ошибка мекова, лазейка мекова, то ки вориди ҳамун компания шавад. Ва ба ғайр аз ин бо хакерҳо собствени программаи худшона месозанд. Ина меган вирус. Худи вирус чӣ маъне дорад? Вирус бародаро, калимаи вирус маънош заҳрай. Мисол мегирем, ҳолати мешава ки компютер мечаспад, кораш сус мешава, мечаспа, ягон нағма карданаш сар мешава ва одамо ӯро мебаранд масад антивирусзанӣ, ё ки мегиранд хишон антивирус мебаранд, ё ки устода мебаранд, мега чӣ бай хеле, мега программат вирус дорад. Вирус ай куҷо пайдо мешава? Албатта вируса як кас месозад ва дар компютери ту роӣ мекунад. Мақсади вирус чие? Доступ қабул кардан дар устройствои ту. Удалённый доступ меган ҳастай программое ки мисол ман медонам ҳозир дар куҷое ки набошам, через телефони худам телефони тра дурунушта мегардам, ё ки компютера специални ҳама хел программа ҳастай, и хакерӣ нестай. Там программа дар телефони худ установид мекунӣ, ё ки дар компютерат, ман ҳеҷа дар компютери худам, ман ҳеҷа запрос метам, та ёсу подтвердид мекунӣ, да. Ман медонам дуруни компютер тра ё ки телефони тай погиза мегардам, любой кортам ту нигоҳ дорӣ, телефонот ё компютер худаш ба худаш кор кардаиста. Ай тараф ма кардаиста, ман экрани тараф дар экрани худам мебинам. Ира мо дар Москва истифода мекардем дар ҳамон компаниямон. Агар ки компютер ягон сотрудник вайрон мешид ё ки ягон чӣ мешид, ҳамада ҳами программа установид кардагӣ буд. Медаромадем, масалан чен ба телефон объяснит карда ки куҷоша буд фалончика, сразу ҳам программа ба худаш парол дорад. Мезадем, аюсу мегуфтем подтвердид, ки подтвердид мекуна, компютери ӯ медаромадем, асобина работникои новичок дар компютери ӯ медаромадем, ҳаму ошибкаҳоша рост мекардем ва худша мегуфтем нигоҳ кун, ман чӣ хел кардаистам ёд бигир. Ӯ тамошо дорад компютерша, экранш худаш кор кардаиста. Анаки мақсади хакер чие? Мақсади хакер ҳами хел доступа без согласия қабул кардан. Барои ин кор чӣ кор мекунад? Барои ин кор ӯ вирус месозад ва баъдан чӣ кор мекунад? Баъдан мекова. Погиза дуруни телефони ту, мисол дуруни компютера ҳама даниёша мегира. Мисол ту да уҷа мумкин ки банковский карта дошта бошӣ, пароли дига чизот сохранид боша. Одами простоида тарсидан дар кор неста. Барои чӣ? Барое ки ин кори мисол осонак нестай ки подряд каждый одам да будурая. Махсус компанияҳои калона мекунанд, банковский шотора мекунанд, компанияҳои катакатае ки мақсад стоитай ода дар омадан. Барои чӣ ки ин статья дорад. Одаме ки дар ҳама хел кор қапидан, и киберпреступност мешавад. Статья дора ӯро мешнонанд. Ӯ барои просто як телефони ту дар омадан ки мумкин дар баланси ӯ ҳичи набоша, ӯ дар кор неста, хеле риски калон. Ва касое да ки агар интерес набоша дар бораи ҳама хел хакерҳо гап занем, видеоро чӣ кор мекунем? Куҷое да ки ҳастем поделиться мекунем, ман бинем агар просмотр соз боша, дар ин бора бисёр мешава мавзӯъ бикунем. Ай ҳамада хакерҳои опаснитарин ки буданд. Гудакҳои хакер, бале бародаро, гудакҳои хакерҳо ҳастанд ки чӣ қадар шотои калонро взломат кардагианд. В общем, ҳамаша ихтон вобаста мекунад. Агар просмотри видео соз шава, мекунем дар. Не ки бо дар охир мегӯм бародаро ки дар бораи хакери сиёҳ умуман дар сартон наёрем. Агар бихоҳем ки мисли ҳамун хакерҳо масалан крутости ҳамун дахтон боша, программированиро бихонем, забони программасозиро. Яъне ки хакерҳо ҳамун одаме ҳастанд ки ай одами программасозда бо гарини таракайда. Ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда. Бародаро табрик мекунем Фарух Қурбонова якумин шида ёфт подкасткара. Бародар номеро дидим дар куҷо нависондагӣ, алоқат мекунам, в общем ҳамаш садай. Ва бародаро, шарти бозӣ чӣ гунае? Дар тамоми ҳамаи видео дар як ҷош ина мезанад чоки канали ма пинҳон кардагиай.
беғарзаи анаи, яъне ки дар Google и значок дар тамоми видео ҳаст. Умуман и аиҷа гум намешавад. Беғарзаи ин ҳамин значок бо дар як ҷои дигари видео мебарояд гум мешавад. Ва баъде ки ман видеоро тамом мекунам, усишда нестай. Мисоли ман дар ин иҷа гап задистам, дар ин иҷа ҳам чандта значок ҳастай. Шумо бакал аден дар танаи бакал ҳастай. Иёда нестай. То видеоро, яъне ки ва ҷое ки ман салом алейк мекунам, то хай гуфтанам. баъди хай гуфтан ман победителоро дар бураш гап задистам, дар иҷа меброяд значок значок. Иёда нестай. Кроми ё, яъне ки дар байни худи видеода. Ва ёфтаги одам бояд чикор кунад? Касе ки ёфта дар комментария менависа ки ман ёфтам дар фалон минута секунда дар фалон ҷои видео қарор дора ва даниёша барое ки ман қатъи ӯ бутонам алоқа карда ва приза роиш кунам. Танҳо дар комментария бинависен. Баъзе бародаро дар ВКонтакте ва Инстаграм менависа ки бародар ман ёфтам. Не бародаро, дар комментария бинависен то ки ман сартировка карда бутонам, барои чи ки бисёр одам меёвад. Не ки ғолиб фақат ҳамон одам мешавад ки ай ҳамада якмин шида ёфтагие. Ҳамада хайр барато бошин.